салом, ба ҳама боз як бозии нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Дар боло персонажро нишон доиста бо воситаи стрелкаҳо боша метавонем персонажро интихоб кунем барои худмона. Поёнаш боша ваш имя нависондагӣ ва дар ҳаминҷа метавонем номи худмона бинависонем. Страна нависондагӣ ҷа метавонем кадом шаҳре ки мо дар кора интихоб мекунем. ва намози странаи Австралияро гирифтагием аз тарафи дасти рост ҳамин стрелкаро зер мекунем. Дар инҷа ҳама шаҳрҳо пайдо мешавад, метавонед шаҳрҳои дар коритона интихоб кунед. Ман ҳамин шаҳрро гирифтагием, шумо кадом шаҳреда ки зиндагӣ мекунед шаҳри дар коритона интихоб мекунед. Язик дар инҷа бошад ман забони русиро гирифтагием. Агар шумо дар ягон забони дигар дар кор бошад, аз тарафи дасти рост ҳамин стрелкаро интихоб мекунед ва инҷа забонҳо пайдо мешавад. Метавонед забони дар коритона интихоб кунед. Дар инҷа бошад забони англисӣ ҳастай, испанӣ ҳастай, ҳиндӣ ҳастай, мандарин, франсузский, индонезский, болгарский, португалский, германский, бангладеш ва забони русӣ ҳастай. Ман забони русиро интихоб мекунам. Поёнда бошад далера зер мекунем. Як бори дигар далера зер мекунем ва гатоваро интихоб мекунем. Бозии моро разрешение пресдесай разрешита интихоб мекунем. Барое ки бозии мо сачава начата зер мекунем. ва бозии моро разрешит пресдесай як бори дигар разрешита интихоб мекунем. Дар настройкаи телефон мо бояд ки ҳамин бозиро гирон кунем. ва бозиимонам ёвем, бозии Monopoly of Life гирон мекунем. Бозиро ки гирон кардем, стрелкаи назад зер мекунем, меоем бо обратно бозида ва мо дар реклама нишон доиста ждат мекунем ки таймераш буд шавад. Аз тарафи дасти чап угли боло рекламаро пропускат мекунем ва ҳамин хел аз тарафи дасти чап угли боло рекламаро маҳкам мекунем. Тамом бозии мо сар шудак, мо дигар ҳеҷ чӣ кор намекунем, телефонро дар ягон ҷо мемонем, телефон худаш ба таври автоматӣ ба мо танга кор мекунад ва тангаро метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. Дар боло баланси маро нишон доиста, ҳозир баланси ман 0 барое ки нав бозиро сар кардам. Поёнда бошад се та значока, якумаш уровни бозии моро нишон доиста, ҳозир ман уровни 1 ва бараш да бошад дута соатай. Соати якум боша мо да нишон доиста ки чанд соат ё ки чанд дақиқа ҳамин бозиро истифода бурдасем. Соати дуюм боша мо да нишон доиста ки уровни дигариш баъди 1 дақиқа ва ина 15-14 секунд кор кайса буд мешавад. ва ина ман дар бораи ҳамин бозӣ барои шумо гап зесам, боло да чихеле ки десе баланси ма 0.0041 шид. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷаро ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. ва дар инҷа дар поён бошад дара зер мекунем. Вы успешно завершили сеанс и выиграли $0.0068. Отличноро интихоб мекунем. ва ина баланси мо $0.0071 шид. мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. аз тарафи дасти рост угли боло ҳамин значоки халтачаро интихоб мекунем. мехонем дар инҷа чӣ хел пул кор карда мешавад. награда за 5 шагоф. ва инҷа поёни шуда мехонем ки чӣ гуфтагия чӣ кор кардан дар кора. ва инҷа поёни шуда мехонем ки чӣ кор кардан дар кора барои дар инҷа пул кор кардан. Получите быстрее награду ва поёни шуда нависагия ки выполните всего 5 простых шагов и получаете большую награду. Начата зер мекунем. воспроизвести рекламу и загрузите. Агар мо воспроизвести рекламаро зер кунем, мо дар реклама бозӣ ё ки барнома нишон метавад. ҳам бозию барномаро установка кардем, мо 0.01 USDT дига кор мекунем ва пулкоркунӣ мо бошад боз зиёдтар мешавад. агар нахоҳем дар инҷа заданеро иҷро кунем, аз тарафи дасти рост угли боло инҷаро маҳкам мекунем. мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. аз тарафи дасти чап угли поён ҳамин значока интихоб мекунем. дар инҷа бозию барномаро нишон доиста, мо метавонем бозиёро установка кунем, пул кор кунем. ва ин ҳамин бозиё ки ним барномаро агар мо установка кунем 2000 танга кор мекунем. ва ҳамҷа чанд намудем хел бо бозиёву барномаҳо ҳаста, метавонем пул кор кунем. предложение задачи ҳаста, инҷа да метавонем пул кор кунем. ва биёядша мекушоем, кани дар инҷа чӣ хел пул кор кардан мешавад. ва ин ҳамин якумша мекушоем. дар инҷа бозиё ҳаста, метавонем бозиёро установка кунему пул кор кунем. ва ина бозии якума мебинем. аз тарафи дасти чап бозиёро нишон доиста, аз тарафи дасти рост боша нишон додагие ки дар кадом бозӣ чанд қадар пул кор карда мешавад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷаро ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. поёнтар меоем предложение опрос ҳаста. дар инҷа бошад мо дар саволо ҷавоб метаҳем, пул кор мекунем. ва иними сайтошуна метавонед ҳаминро бикушоед, дар инҷа дар саволо ҷавоб тена пул кор кунед. бо поёнтар меоем ва инҷа ҳамаи бозиёро нишон доиста, метавонем бозиёро установка кунему пул кор кунем. поёнтар ки омадем, видео YouTube ҳаста, метавонем дар YouTube видеоам тамошо кунему пул кор кунем. ва ина видео YouTube аз тарафи дасти рост нарша нишон дояд ки 2000 танга. ин видеоро 5 дақиқа тамошо кардем, 2000 танга кор мекунем. мекушем як видеоша, ҳозир ман як видеоша иҷро мекунем ки чӣ хел дар инҷа пул кор карда мешавад. поёнда забрата зер мекунем ва видеоро моро дар YouTube нишон метавад. мо бояд ки ҳамин видеоро дар YouTube тамошо кунем. видеоро ки тамошо кардем буд кардем, бо бозӣ монда меоем.
ва бозимон омадаем цел нависондагиай поёни шуда бошад галочка савол шидагиай, яъне ки мо 2000 танга кор кардаем, заданиеро иҷро кардаем. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем ҷара, аз тарафи дасти чап угли поён ҳамин значокро интихоб мекунем. Дар ҷа бошад бозингарои беҳтарина нишон дисая ки якум, дуюм ва сеюм ҷора гирифтагиай. Мегзарем ба таври дигари пулкор кунем. Дар поён ҳамин значокро интихоб мекунем. Дар ҷа мо силкаро копировать монем дӯстонмонро роҳӣ мекунем ва ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кард 10 сент кор мекунем плюс 15% дигар. Барои силкаро копировать кардан копировать ёки поделитсаро зер мекунем, силкаро копировать менем, дӯстонмонро роҳӣ мекунему пул бисёртар кор мекунем. Ва значоки сеюма интихоб мекунем. Значоки сеюма ки интихоб кардем, дар ин ҷа ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кардагӣ бошад, дар ҳамин ҷа нишонаш метавад. Ҳозир дар ин ҷа ҳичкара нишон надодесай, барое ки ман нав дар ин бозӣ регистратсия кардам. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем ин ҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Дар поён нами значоки стрелкаро интихоб мекунем. Ва ин ҷа дар мо дар чанд амуди пулкоркуниро нишон додесай. Падарик $25 амиро интихоб мекунем ва мебинем ки дар ин ҷа чӣ хел пул кор карда мешавад. Мехонем ки дар ин ҷа чӣ гуфтагиай присоединитесь к потрясающему розыгрышу и зарабатывайте деньги. Чем больше друзей вы приглашаете, тем больше подписок вы получаете на розыгрыш. Яъне ки чанд қадари ба силкаи мо бисёр регистратсия кардан, дар ин ҷа пулкоркунии мо ҳамон қадар осонтар мешавад. Аз тарафи дасти чап бошад ин ҷа нишон додагиай ки чанд қадар одам дар ҳамин ҷа бозӣ кардисай ва ҳозир 1761 нафар бозӣ кардисай. Дар барш бошад нишон додагиай ки баъди 14 соату 50 дақиқа бозӣ буд мешавад, дигар бозӣ карда наметавонем. Барое ки дар бозӣ кунем, орам продолжита зер мекунем. Дар бораи таблица лидер хай гуфтем, иро пропускат менем, поёнтар меоем ва ин ҷа тарзи дигари пулкоркуниро мебинем. Бехара интихоб мекунем. Дар ин ҷа бошад мо бо воситаи реферал пул кор мекунем. Агар мо 5 реферал дошта бошем 10 сент кор мекунем, 10 реферал дошта бошем 15 сент кор мекунем, 20 реферал дошта бошем 20 сент кор мекунем, 50 реферал дошта бошем $1 кор мекунем, 100 реферал дошта бошем $2.5 кор мекунем, 250 реферал дошта бошем $5 кор мекунем, 500 реферал дошта бошем $10 кор мекунем, 1000 реферал дошта бошем $20 кор мекунем. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем ин ҷара. Менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. Барои пуломона гирифтан аз тарафи дасти рост угли поён ҳамин значока интихоб мекунем. Дар ин ҷа бошад поёнда снята зер мекунем. Дар боло баланси моро нишон дисай. Баланси ма ҳозир нолай, барое ки нав бозиро сар кардагем. Поёни шуда бошад нишон додагиай ки 10000 тангаш 0,01 USDT мешавад. Виведена сегодня ва ин рӯз бошад ай ҳамин бозӣ $2236 гирифтагиам. Бар шуда бошад бо ин ҷа нишон додагиай ки виведена сегодня $2994 ай ҳамин бозӣ гирифтагиам. Аз тарафи дасти рост бошад нишон додагиай ки аз саршави бозӣ то ҳозира ҳамин қадар пул ай ҳамин бозӣ гирифтагиам. Поёнтар да бошад нишон додагиай ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Xedra, Gcash, DanaCash, Advocash, PayPal, Perfect Money, IRTM ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷа дидесем метавонем пуломона бигирем. Дар бисёри кашлокҳо бошад минимал каш 0.35 USDT, 0.35 USDT 3.5-4 сомон мешавад. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.